ба таваҷҷӯҳи донишҷӯён ва ҳаводорони пешаи рӯзноманигорӣ расонида мешавад. идораи рӯзномаи вилоятии Хатлон барои тарбияи кадрҳои баландихтисоси рӯзноманигорӣ саҳмгузорӣ дар рушди журналистикаи маҳал курси кӯтоҳмуддати омӯзиширо таҳти унвони мактаби хабарнигорони ҷавони Хатлон ба роҳ мемонад. донишҷӯёни ихтисоси рӯзноманигорӣ, журналист-тарҷумон, ҳаводорони пешаи рӯзноманигорӣ, алоқамандони эҷод метавонанд баҳри таҳким ва тақвияти нерӯи зеҳнӣ ва қобилияти эҷодии худ ба ин курс номнавис карда аз таҷрибаи беҳтарин мутахассисони соҳа баҳравар бигарданд. давраи омӯзишӣ барои аъзоёни мактаб имконоти зайдро фароҳам меорад. омӯзиши асосҳои эҷоди матни журналистӣ, омӯзиши асосҳои саҳифабандӣ, омӯзиши асосҳои фотожурналистика, омӯзиши кор бо дастгоҳҳои наворбардорӣ ва танзими видео, иштирок дар мастер-класси мутахассисони баландихтисоси соҳа, иштирок дар озмунҳои дохилиидоравӣ, эҷодӣ ва ғайра. ба хатм кардагони курс сертификат дода дар оянда рӯзнома бо онҳо ҳамкориҳои эҷодиро идома медиҳад. барои маълумоти бештар тамос гиред. 24714 28916 985 33 33 97